бародари азиз, амир мо ҳастем. Ҳар яке мо амир ҳастем. Ҳар яке мо бояд як фикр дошта бошем. ҳар яке мо бояд як каси дигарро ҳидоят кунем. Як каси дигарро ҳастан имрӯз бародарин ҳастанд ки 50 сола шуданд, 60 сола шуданд, аммо масъалаи ғазаро имсол фаҳмиданд. ё як сол пеш аз вақти ҳуҷум Исроил, вақте ки ҳамос ба Исроил ҳуҷум кард ва баъд як соли фаластинҳоро қатл карданд, баъдан онҳо фаҳмиданд ки Фаластин аст, ғаза аст, инҳо дар рӯи дунё вуҷуд доранд. баъди бародарҳое ки аз 50-60 синашон гузаштааст. Дуруст. мо шумо имрӯз бояд агар мехоҳед ки амире ки бошад, бояд чанд қадаре ки метавонем паҳн кунем. Ба як сухан, ба як дар ислом омадааст ки агар медонӣ ки ҳамин даст шустан покизагӣ аз ислом аст, агар ту аз ислом ҳамин қадар медонӣ, бояд ҳамин паҳн кунӣ. бояд як каси дигарам огоҳ кунӣ. агар ки ту мехоҳӣ пешравии ислом, пешравии мусалмонҳо, бояд паҳн кунӣ, огоҳ кунӣ ҳар як мусалмонро. ва дар масъалаҳои дигаре ки гуфтам дар бораи пешравии давлатҳое ки масалан давлатҳои куфрӣ агар бигирем, давлатҳои куфрӣ мо бояд рӯ ҳафтода нашавем, чунки тақрибан 100 ё 120 сол аст ки тамоми қудрат дар дасти куффор аст, аз дасти мусалмонон ба дасти куффор гузаштааст. 100 ё 120 сол. то ин дам бубинед ки агар инҳо пешрафта мебуданд, агар ақида ва чизҳои инҳо дуруст мебуд, дар 120 сол инҳо 2 бор ҷанги ҷаҳонӣ карданд. ҳар ду ин ҷанги ҷаҳонӣ дар аврупо дар он давлатҳо гузаштааст. дар ҳеҷ давлати мусалмонӣ ҷангҳои ҷаҳонӣ ба вуҷуд наомаданд. агар ки инҳо пешрафта мебуданд, агар инҳо як ақида ва як тамаддуне медоштанд, инҳо ҳеҷ вақт рух намедод. Дуруст. айно мехостам барои одамое бигӯям ки фикр мекунанд ки давлатҳои амрико ва аврупо инҳо пешрафтанд, инҳо тамаддуни дигаранд, инҳо яъне ки фикр мекунанд ки агар мусалмон бошӣ, яъне ки ту гӯё ки хафо задаӣ, гӯё ки аз онҳо дурӣ, гӯё ки ту дар асри 3-4 мондагӣ. аммо ҳеҷ вақт интар нест. хеле ки як донишманди амрикоӣ мегӯяд, вақте ки мусалмонҳо либос доштанд, мо барги дарахт мепӯшидем. яъне ки мо то он дараҷа мо пешрафта будем. аммо 100 ё 120 сол аст ки баъд аз пошхӯрдани хилофати усмонӣ, баъд аз инҳо яъне ки мусалмонон ба ин ҳол офтодаанд. тақрибан як рӯз пеш тамошо карда буданд, Лоуренс Аравинский, ҷосуси англиски, хилофати усмониро барҳам зад, арабҳоро бар зидди туркҳо шӯронида буд. нақл кард ки ман ончунон нақши мусалмонро хуб бозӣ мекардам ки ҳатто дар соатҳои 1-2 шаб, вақте ки ҳеҷ кас маро намедид, ман намози таҳаҷҷуд мехондам. яъне ки бибинед, вақте ки як кофир аз сидқи дил кори худро иҷро мекунад, худованд албатта ба вай ғолибиятро насиб мегардонад. вақт бибинед ки яҳудиҳо 50-60 ҳазор мусалмонро мекушанд, аммо муттаҳид ки ҳастанд, онҳо ғолиб меоянд. бибинед, ҳаст иттиҳоди аврупо, иёлоти муттаҳидаи амрико, буд иттиҳоди ҷамоҳири шӯравӣ, ҳама инҳо иттиҳод ҳастанд, аммо аз мо чӣ сохтанд? ироқ, сурия, эрон, тоҷикистон, ӯзбекистон, қазоқистон, дар ҳеҷ ҷо иттиҳод нест. аз худи онҳо бошад, дар ҳама ҷо иттиҳод. иттиҳоди аврупо, давлатҳое ки чандин давлатҳо, пулашон як, воҳидаи пулияшон як, артишашон як, сарҳад надоранд, бо як забон мезананд, озодона ба дигар давлатҳо рафту омад мекунанд, ки мо бояд он хел бошем. Дуруст. аммо азбаски дар байни мо иттиҳод нест, ва агар иттиҳод ҳам ки набошад, ҳазорсолаҳои дигар боз чӣ гунае ки дар Фаластин дар ғаза моро кушта истоданд, ҳазорсолаҳои дигар боз ҳамин хел куштор, боз ҳамин хел чизҳо идома меёбад. то замоне ки мусалмонҳо иттиҳод набошанд, мусалмонҳо бо якдигар гуноҳҳо якдигар набошанд, мусалмонҳо бояд миллати худро фаромӯш кунанд. мусалмонҳо фақат бояд ба ёди мусалмонии худ бошанд. агар имрӯз ман тоҷик бошам ва шумо эронӣ ва дигар афғон бошад ва ироқӣ бошад ва мисрӣ бошад, ҳеҷ вақт мусалмонӣ, ҳеҷ вақт ислом ғолиб намеояд. агар ки ҳамаи мо миллатпараст бошем, бояд аз миллати худро фаромӯш карда фақат мусалмонии худро ба ёд бигирем. мусалмонҳо ҳама бародаранд, ҳама хоҳару бародаранд. хеле ки имрӯз 40-50 давлати куффор якҷо шудан, НАТО месозад ва ба ҳамаи давлатҳои мусалмонӣ ҳуҷум мекунад, мо ҳам бояд 2 миллиард мусалмон ҳама якҷо бошем. ба худо агар ҳамин 2 миллиард мусалмони ҳақиқӣ бошад, мусалмоне бошанд ки аз сидқ дар роҳи худо бошанд, ба худо агар як санг партоф кунанд, бо амрико таи санг мемонад бовар. аммо афсӯс ки дар байни мо муттаҳидӣ нест. ва дар бораи як ду чиз дигар мехостам суҳбат кунам. дар барномаи пешина рӯзи сешанбе ҳафтаи гузашта буд, якчанд бародаре ки тоҷик буданд, тоҷики рофиза бигем агар хато намекунем, беҳад дар комментарҳо ҳар дар комментҳо ҳар гуна суханҳо менавишт ки эрон хел аст, эрон хел аст. аввалан гуфтам мебудам ки он бародар номаш ба ҳарфҳои яҳудӣ навиштагӣ буд, ман номи ӯро хонда натонистам, ман намедонам ки номаш чист. чанд ҷавобам ба ӯ гуфтам ва мехоҳам гуфтам ки бародар ҳеҷ чизро намедонист, аммо ҳамлаи эронро ба исроил дид ва фикр кард ки тамом инҳо дуруст ҳастанд. ба он нависондам ки эрон 45 сол аст, дар 45 сол якум бор
دوم بار است استغفرالله دوم بار است که هجوم میکنند به اسرائیل هجوم نمی که موشک پرتاب میکنند اما ببینید ایران در دو بار که موشک پرتاب کرد 500 موشک قریب 500 یا 600 موشک پرتاب کرد از 500 600 موشک یک فلسطینی کشته شده است هیچ یک یهودی نه جراحت برداشته است نه زخم برداشته است نه هیچ چیز اگر شما توجه داشته باشید 500 600 موشک در کجا میایستد صدام حسین سال 91 48 موشک پرتاب کرد و 48 موشک خود اسرائیل به خون کشید اما ایران با 500 موشک یک فلسطینی میکشد خلاص برادر باشد میگفت در کامنت ها میگفت ایران هجوم کرده است ایران خیلی گفتن که ایران 45 سال است فقط همین خیلی حرف میزند هیچ کار نمیکند نگفت ایران یک سال است همین کارا رو میکند برادرات نه حتی نمیدونن تاریخ رو نمیخونن نمیدونن که چیست همین یک ویدیو رو میبینن تمام فکر میکنن حق همین است از همه برادر خواهش میکنم وقتی که یک چیز رو میبینن از حتما رو تحقیق کنند حتما خوانند حتما آگاه باشن که از کجا برآمده است پیدایشش از کجا چیکار کرده است ببینید در کانال های روسیه هم پخش شده بود چند روز پیش نمرها 20 نوامبر سال 82 هواپیمایی که از آمریکا پرواز میکنند به اسرائیل از اسرائیل به ایران بعدم از ایران به خاک ارمنستان خاک آذربایجان که اون دورها در زیر اطاعت شوروی بودند به خاک آذربایجان پرواز میکنند و از حریم هوایی شوروی رو رد میکنند شوروی باشد هواپیما رو سرنگون میکنند بعدا میفهمم که هواپیما از آمریکا و اسرائیل به ایران سلاح میارد و حدود 8 سال ایران رو اسرائیل تامین میکرد به سلاح در زمان جنگ ایران و عراق در زمان جنگ ایران و عراق به نام قضیه واترگیت در آمریکا معروف است سرچ بکنید که بعدا افشا شد حتی رهبری همون وقتی اسرائیل سال 91 کشته شده بود اسحاق رابین و خودش میگوید که ما با رژیم ایران هیچ مناسبتی بدی نداریم اونها برادران ما هستند این هر برادری که باور نمیکند برادر مرحمت در یوتیوب در همه صفحات اجتماعی هستند مرحمت میبینند درست حتی نمرهای دیگر هم هستند که در ایران اعتراف میکنند که برای نابود کردن reaktor اتمی عراق موساد و چی میگن نام دیگرش رو فراموش کردم ایران و اسرائیل یعنی کلی بگیرم اگر ایران و اسرائیل همدست شدن ایران در ایران هم اعتراف میکنن همدست شدن reaktor اتمی که باید بمب اتمی صدام رو تشکیل میداد و نابود کردن هر دوش در یک جایگی درست حالت است که هر ایران اعتراف کرده است که با اسرائیل یک جای عمل کردن و reaktor اتمی عراق رو نابود کردن درست و گفتن که رافیزی ها هیچ وقت دوست نمیشن هیچ وقت برادر نمیشن ببینید که در یک سالی که 50,000 فلسطینی کشته شد ببینید در حتی رهبر حماس رو هم کشتن اما اینها هیچ اعترافی نکردن هیچ کاری نکردن اما وقتی که حسن نصرالله کشته شد مثل موش کشته شد اونها مثل سگ میجکیدن باور کنید مثل سگ عکاس میزدن مثل سگ در زیر زمین هم مردن الله رحمت کند نمیدونم شاید برای کسی وای خواهیم باشد برای کسی جنایتکار باشه شخصا برای من صدام حسین قهرمان بود به هر چی گناهی داشت همه ما گناه داریم به هر چی گناهی داشت مثل شیر برآمد میکرد مثل شیر میگفت مثل شیر هم الله با او مرگ عطا کرد به کلمه شهادت که حالا نوارها شما هستن که صدام حسین به کلمه شهادت میمیرد خب هر چی گناهی کرد هر چی کرده باشد شاید خدا را بخشیده باشد درست اما ببینید که مرد اون طور میشود اینها با مثل سگ میجکیدن با مثل سگ عکاس میزدن با مثل سگ هم مردن امروز حسن نصرالله فردا باشد خامنه‌ای فردا دیگرش که ان شاء الله پیروزی از آن مسلمان هاست و اینها هم ان شاء الله که روی اصلی اینها روز تا روز باز شده ایستاده است. زنده باشید برادر عزیز تشکر از شما سلامت باشید استاد عزیز. خدا نگهدار.